дар доираи бозиҳои даври якуми чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ бошгоҳҳои Хуҷанд ва Душанбе бо ҳам вохӯрданд. Ин рақобат дар шаҳри Хуҷанд доир шуда бо натиҷаи 4-1 ба суди мизбонон хатм шуд. ҳисобро дар дақиқаи 38 Максим Грек боз кард. 4 дақиқа пас аз ин Артем Сердюк бартарии мизбононро дучанд сохт. Дар дақиқаи 56-уми нимаи дуюми бозӣ Дилшод Бозоров голи сеюмро вориди дарвозаи душанбегиҳо намуд. Парвиз Бакиахунов ҳам дар дақиқаи 68 ба задани гол даст ёфт. Меҳмонон бо ташаббуси голи задаи Анушервон Наврӯзов дар лаҳзаҳои охири дидор тавонистанд ба як голи ҳарифон ҷавоб гӯянд. Бо ҳамин ҳисоби 4-1 бозӣ ба суди дастаи Хуҷанд хотима ёфт. бозӣ ҳам барои мухлисон маъқул шуд, ҳам барои мо писанд буд ва чӣ нақшҳое ки доштем дар ин бозӣ бачаҳо иҷро карданд ва мо хурсандем ки дар ин бозӣ ғалаба кардем. бозӣ хеле вазмон, бозӣ якмуд. Он чизе ки мо пеш аз бозӣ барои бачаҳо гуфта будем, онро дар қисми аввали бозӣ амал накардем. Дастаи Файзканди ноҳияи Восе дар даври якуми мусобиқоти лигаи олӣ бо тими клуби марказии варзиш Артиш рақобат кард. Ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор баргузор шуда бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи дастаи Файзканд анҷом пазируфт. Ягона голи дидор дар дақиқаи 15 ба номи футболбози Файзканд Маҳмадалӣ Содиқов сабт гардид. Дар дақиқаи 73 Файзканд рақобатро 10 нафара идома дод, чаро ки Маҳмуд Пиров барои вайрон намудани қоидаи бозӣ бо баргаи сурх муҷозот шуда бозиро тарк кард. Бо ҳамин то анҷоми рақобат футболбозони ҳарду ҷониб дигар ба задани гол даст наёфтанд.